ассалому алайкум. Ин муроҷиати ман ба он нафароне, ки дар чиз ютуб фаъолият доранд, аз дини ислом ва қуръон ва ҳадис барномаҳо доранд. Ба онҳо муроҷиат кардани ҳастам, ки агар хоҳанд, ки бо ман ҳамкорӣ кунанд, барояшон ягон чиз тарҷума кунам ба забони русӣ, ба ман дар ҳамин зери ҳамин видеои ман рақамҳои телефонтонро монед. Мо ба шумо ба чиз мебароем дар ватсап. Ман ватсап фақат дорам. Ман фейсбук, одноклассники, чӣ мегӯян, телеграм ва имо, вайбер чизо надорам. Истифода намебарам. Фақат якта ватсап аст, ҳамонам VPN қатъиёзӣ мебарояд. Дар чӣ мегӯянд, дар VPN гирён мекунам, кор мекунад. Як ватсапда. Барои ҳамин ман пешниҳод карданидам, ки мехоҳам ҳамкорӣ кунам. Мисол тоҷикое ҳастанд, ки Қуръонро тарҷума мисол мехоҳанд ба забони русӣ дар чӣ монанд, дар ютуб канал. Ман ин канал дорам. Ман 1 сол 4 моҳ мисол фаъолият дорам дар чиз, дар ютуб. Мегӯянд, ки ба қадри зар дар гар мерасад. Мо донишмандо бояд, ки ҳамдигарро дастгирӣ кунем, дар кадом минтақаи рӯи олам ки набошем. Ман дар Русия 4 сол дар инҷо таҳсил кардам. Дипломи чӣ гирифтам, тибби медисина гирифтам дар инҷа. Забони русии ман хуб аст. Ман таъриф не. Мисол ман гап мезанам русия, мисол видео мекунам ба забони русӣ. Бале, баъзе чизо ҳаст, ки мисол ки ман руст мемонам, яки мисол ки як ҷо бо такрор мекунам. Ин забони модари ман нест. Лекин ман онро агар машқ кунам ва тайёр кунам пешакӣ, ман аз худам бовар дорам, ки хеле мисли забони мадариам баромад карда метавонам. Барое ки дар вақти хатмкуниамон ман як барнома тайёр кардагӣ будам. Дар чӣ мегӯянд, зали калом вақте вай мушид, хатмкунанд выпускной вай мушид, барнома шуд. Барои хатмкунандагон диплом директор бароварда ба ҳамаи мо вай кард, дод дипломумон дар шаҳри дами Русия. Ман онҷо баромад кардам, аз миннатдории худамро барои устодонам баён кардам бо забони русӣ. Ҳамна машқ кардам, дар хона баромад кардам. Зал ҳамин хел кавкубиё кардам барои ман. Ҳамин хел дар ватсапом навистам, ҳамин хел ҳамкурсом ти звезда гуфта вай кардам. Яъне ки ба мақсади гапи ман ин аст, ки ман бовар дорам аз худам, ки ман бо забони русӣ мисли забони модариам, бо забони арабӣ мисли забони модариам ман метавонам, ки баромад кунам дар ҳамин, дар куҷо ки набошад, дар ютуб, дар кадом барнома ки набошад, ман метавонам, ки баромад кунам. Барои ҳамин нафароне, ки агар ки хоҳанд бо ман ҳамкорӣ кардан барои тарҷумаи ояти Қуръон бо забони русӣ, тарҷумаи ҳадисеро бо забони русӣ гуфтан дар ютуб, ман метавонам, ки онро чӣ кунам, пешниҳод кунам. Аллоҳ таоло барои ман ин маҳоратро додагӣ аст. Бинед, ки ман ҳозир баромад мекунам бе коғаз. Кам вақт мешавад, ки оятҳои Қуръонро тарҷума шуда, ки хатогии роҳ натиёфта, ба забони русӣ нигоҳ мекунам. Ёки ягон чизое, ки навигариё, ки аз ютуб тарҷума мекунам ба забони, аз забони тоҷикӣ ба русӣ ба тоҷикӣ, ҳамонро нигоҳ мекунам, ки мисол дар куҷое ба хатогии роҳ натиҳам. Ҳамин хел агар гираму тайёрӣ кунам пеш аз баромад кардан, ман бовар дорам, ки аз худованд бовар дорам ва аз худам бовар дорам, ки ман аз уҳдаи ин кор мебароям иншоаллоҳ. Барои ин муроҷиати ман ба он инсонҳое, ки ҳамин Қуръон, ҳадис ва дини исломро ба тамошобинон дар ютуб мерасонанд. Манам хизмати ислом ва хизмати мусалмонон ва хизмати тоҷико ва хизмати ҳамаи мусалмонони рӯи ҷаҳона мехоҳам, ки карда бошам. Чунки ман ҳам яке аз ҳамон толибилмҳо, донишҷӯҳое, ки дар вақти чӣ мегӯянд, ҷангу хунрезие, ки дар Тоҷикистон нооромӣ буд, ман Аллоҳ таоло гирифт партов дар тарафи Африкаю, дар ҳамон ҷо рафтам, таълим гирифта омадаму аз соли 95 инҷори ман дар чӣ мегӯянд, дар роҳи худованд мебошам. Ва аз соли 2000 инҷори ман таълим, чӣ мегӯянд, одамҳоро, мисол ки ростиро ба одамҳо мерасонам, ҳақро ба одамҳо мерасонам. Касе, ки мисол ки бо ёрии ман, бо воситаи ман бо пеши худованд миннат нашавад. 2 то ғайри мусалмон шудагиянд, яъне ки бо онҳо дӯстӣ кардам, бо як нафараш 4 сол, бо як нафараш 6 сол, дида оилаи моро, рафтори моро, чӣ мегӯянд, аз мо намуна гирифтанд, аз аҳли оилаи мо ва аз ман гуфтанд, ки ту хелар намуна ҳастӣ, ки мо ҳамин қадар мусалмонон қадига шудем, мисли ту мусалмона надидем, сабаби мусалмон шудани мо ту мебошӣ. Яъне ки ман ҳамон гуна таҷрибаи чиам дорам, ки бо ғайри мусалмонон ҳам чӣ кунам, фаҳмонам забони Қуръонро ва ҳадисҳои пайғамбари саллаллоҳу алайҳи ва саллам. Барои ин маро нодида нагирен. Мисол ки бо ман ҳамкорӣ кардани
бошед. Рақамҳои телефонатонро дар чӣ мегӯянд, дар комментарӣ мемонед. Ман рақамҳои телефонам дар комментарӣ намемонам, чунки як ҷиянам маро таҳдид кардагӣ аст, ки дар куҷо ки маро ёбад, маро ба қатл мерасонад барои ҳақ гуфтанам. маро таҳдид кардагианд. Барои ҳамин рақамҳои телефонам ман дар чиз комментарӣ монда наметавонам. Ман рақамҳои телефонам барои интернет нағз кор намекард, рақами телефони дигар кардам, барои тарси ҷиянам не барои интернет кор накардан. Якам рақами навам ман дар комментарӣ барои ҳеҷ кас намемонам. Касе аз шумо агар ҳамкорӣ кардан хоҳад бо ҳамроҳи ман дар бораи тарҷумаи оятҳои Қуръон ва ҳадис ва гуфтани он бо забони русси озод бо ман, бовар дорам ки ман ин корро аз ҳадаш мебароям, рақамҳои телефонатон дар комментарӣ ман монед. ба диққататон ташаккур. Худованд аз шумо ҳамаатон розӣ бошад. Лайк, подписаться ва поделиться фаромӯш накунед. Миннатдорам аз шумо.